ҳар як пайвандчӣ бояд бо дасти худ латаҳои тозаро бандад ба хотири оне ки корчаро вақте ки мебуреду пайванда ба ҷояш мегузоред корчаро ба лата шакида тоза кардан дар кор ки дар он ҷо вирус бактерия ва ҳоказоҳо дохили ҳамин ҷои буридагӣ нашавад. Якумин дуюмаш ҳамин ки пайванд шаванда пайванд решаҳое ки пайванд бояд пайванд шавад вай умуман солим буданаш дар кор чӣ аз ҷиҳати касалиҳо ва чӣ аз ҷиҳати ҳашаротҳо. барои ҳамин барои пайванда заданаш ду намуди пайванд ҳозир дар тобистон ҳаст. яке пайванди тешакл, дуюмаш пайванди паҳлугӣ. ара ҳамин ду намуди паҳлугӣ ва тешакл ҳозир кадом ниҳолпарваре ки дар корхонаҳои ниҳолпарварӣ кор мекунанд ба хотири чӣ ин ду шакл? барое ки инҳо саноати гардонидашуда агар мо аз дигар намуди пайвандҳо дар як рӯз дар 7 соати корӣ 100 ё 200 дона занем, дар ин то 2000 дона як пар мезанад. яъне ҳар як кас 1000 дона чӣ заданаш мумкин? Пайванд заданаш мумкин. дарахча пеш аз оне ки пайванд занем бояд тайёр карда монем. 3 рӯз пеш аз пайванд задан тайёр кунем. дар баландии 25 сантиметр бояд навдачакгоҳи паҳлугӣ надошта бошад. агар бошад чӣ? агар бошад ин навдачакгоҳи паҳлугӣ барои пайванд кардан ва барои бастани пайванди шуда халал мерасонад. барои ҳамин хуб мешуд ки тавсия дода мешуд ки дар ҳамин баландии 25 сантиметр ҳамин навдачакгоҳи нодаркорӣ гирифта шавад, чунки пайванд кардан якум ки ду сабук мешавад. баъд дуюмаш ҳамин ки пленкаи полиэтилене ки барои бастани ҳамун пайванд истифода бурда мешавад халалдор намешавад, тезкор мешавад. зардолия мепарастад, шафтолу мепарастад. соле буд ки мо дар шафтолу бодом тизадем, лекин вақте ки шафтолу аз ҳамин бодома кандем 80% аст аз ҷои пайванд ҷудо шуд, ҷойгирнашавӣ аст. зардолу барои зардолу, шафтолу барои шафтолу. дар минтақаи тоҷикистони мо дар тамоми ҷо шафтолу зардолу худаша пурра мепӯшанд. ҳоҷат надорад ки зардолия дар шафтолу занем, шафтолия дар зардолу занем, ҳоҷаташ нест. баъзан гапҳои халқӣ буд ки мо дар дулона нок задем. дар ҳақиқат ин таҷрибаам кардем. мо дар дулона нок задем, нок гирифт, қадаш 2 метр шуд, 4 дона нок як шамол шуд, ҳамун ҷои пайвандкардигиҳомон аз дулона парид. чаро? чӯби дулона сахт аст, чӯби нок мулоим аст, ҷойгир мешавад, гирифтан ба мегирад, лекин баъди 3 сол мебинед ки ҳамун ҷои пайванд мепарад меравад. пайванд карда шудем, бояд байнаша нарм кунем. аввал байнаша нарм кунем, на 3 рӯз дертар. баъди нарм кардан ҳамин то 3 рӯза бояд мо нарм карда тамом кунем. чаро? дар чуқурӣ 25-30 сантиметр бояд об захира шавад. барои ҳамин нарм кардан кор. ҳозир ана ин ҳолат ба агар ман об монам, об болои замин як бор ду бор об хӯрдагӣ об гузашта меравад. ин замин ба кам медарояд, ҳамаги як фоизи муайяни кам медарояд. барои ҳамин вақте ки ина ки як нарм кардем, обо ки мондем, ҳоҷат надорад 3 сутка об мондан. ҳамин нарм кардагӣ бошад, агар охири ҷӯя ба об расид, барои вай кифоягӣ мекунад. чунки ин нарм шудагӣ оба захира мекунад, барои 10 рӯз 15 рӯз мерасад. ҳатто оби мустаҳкам мондан дар кор ки ҳатто ҳамин ҷӯяҳо нарм шудагӣ бошад, болоҳои ҷӯя сиёҳ мешавад. агар нарм шудагӣ бошад байни ҳамин, то зиҳи дарахта аусуну аису сиёҳ мешавад. дар ҳолати нарм кардан агар илоҷаш бошад, ғизои иловагӣ додан накор. фарз кардем азотими фосфорими метеҳед ё поруи маҳаллӣ биологӣ, ҳамина додани ба вақте ки рехта рафтед, нарм ки кардед ва хокати якҷоя мешавад. вақте ки оба мондед, бинед чанд протсесс якҷоя шуд, нарм шуд, дору рехтед, хуб об омад, ҳама ҷоя сиёҳ кард, дарахт ташаккур гуфт барое ки шумо мана сероб кардед, шикамама сер кардед. дарахтам инам ҳам об дар кор, ҳам шиками сераш дар кор, ҳам офтоб дар кор, ҳам моҳ дар кор. моҳ ина ранг мебурорад, офтоб ина қанд мебурорад. хуб об ина чӣ? бо гардиши физиологии микроэлементҳое ки аз замин реша метиҳад таъмин мекунад. вақте ки таъмин шуд, вай солим мешавад. тамоми намуди агар касал ам дошта бошад, дар ҳолати нағз нигоҳубин кардан, ӯ вирусу бактерияҳое ки дар дохили ҳамин растанӣ ҳаст, худаш аз ҳамин ҳисоби нигоҳубин нест шуда меравад.